ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадром ВАЗ 21099 ҳастад ки мошинаи советский молодёжни соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин состояние, яъне ки бе ягон расход. 2 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 4та баронаи средни мегӯяд 50-60% хаддавои кадагии нав. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, посёлкаи Уяли гуфтага аст. соҳибшон мошин чотка мегӯяд 100% молодёжни. фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бо арзон муомилаи хубам мекунем. мега вариантҳои алишам аст. ба ягон опело кати алиш мешавад. кадоми сумкати мехарад арзон мекунад, кадоме ки алиш мекунад фақат опел кати. мошин дар ноҳияи Хуросон. номерои расия дар номерошон кор мекунад. дар ин номеро имо ватсап пайваст доранд. кадомито мехаред маромат занг занед ки дар имо ватсапшон нависед, срочно мегӯяд алиш ёки сумкати мефурӯшем. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат ва маълумот чороӣ кунед. мо инам дар видеои оянда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром BMW 3 серес ҳастад ки объемни соли бароишаш 2003 солае ки судишориш бензина, объем мотораш 2.5 литра, коробкаш автомат. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин мошин, як даст гаштага мега ай Германия овардем. 4 диска, 4 балонаи 80%, кондитсионер, хадавои кадагӣ, электропакет, мултирол, абагирев сидени, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. салоншам кожни тоза, ҳамаш мошин опшин бе ягон расхода ки бардор, як даст гаштага ҳамира бо мега ай Германия хидмат оварда мега соҳибшон. қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ бо арзона мешавад. номерои Тоҷикистон аст ва номерои Россия ҳардушон кор мекунад. дӯстони азиз, бо кадоме мехарам аз 50 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. мошини Бадром бе ягон расход, амаҷо 100% ягон расход дорад. мега мошин як даст гаштага. кадоме кам карда мехарам арзонтар мекунем. мега аз шумо хоҳиш ки лайк гузорем ва навора подписа кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литр гуфтага аст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин яксола ҳуҷҷат дорад. 4та балонаи нав, 4та диска, хадавои нав кадага. мошин опшон мегӯяд 100% радно краска серебриси. ҳамаш кагад ҷои задаги пушидагиша умуман яъне ки надорад. мега соҳибшон мошин нахаро дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ. бо кадоми конкретна мехарам мега бо арзона мекунем, муомила мекунем. мошинча Бадром бе ягон расход. нархаш 38 000 сомонӣ арзон мешавад. номерои Россия аст. дар номерои Россия имо ватсап пайваст доранд. 95 солае. маромат срочно занг занед, бо качон хоҳед маслиҳат кунед, арзон мекунанд. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 солае ки судишориш дизелае. объем мотораш 2 литр гуфтага аст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринай бе ягон расход. 4та балон мегӯяд пачкай, ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи апрели 2022 мегӯяд ки қариб як 4-5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. таҷа мегӯяд кондитсионершам кор мекунад. мегӯяд 4 диска, 4та балонои нав. салон тоза, ҳуҷҷат дорад. кондитсионер ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. бо кадоме ки ҳамин хел мошин хара мега бия аз пеш бина бо ягон чи муомила мекунем. маромат дӯстони азиз, хали мошинро суроғ кардем ба шумо вариант мошин дар дуруни шаҳр гаштага аст. маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадром ҳастаи Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1991
солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абё моторша 1.6 литри простой гуфтааст. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин баъдон 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мега ҳолати хай соза мега. Инам хеле чӣ хеле ки дар сурат бибинед раднои краска сафеда. Ине ки мошин арзонай бо хайхто дигаша аниқ када гирен. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомонӣ. 92 сола бардорам бо арзона мешавад. 16500 сомонӣ қарор дорад. инашам дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерои мегафон дора кор мекунад. маҳрамат сирошона тамос гирем. шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника гов мол чизе ки барои фурӯхтан набошад маҳрамат суратоша қатъи маълумоти пурра адрес номер телефонро икнен. мо дар видеои оянда ин намихе фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Tico ҳастае ки свети сурх соли барои 1997 солае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотороша 0.4 литри простой гуфтага ҳастае, яъне ки хело экономни. абъёмаш 0.4 литр. коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои шастфои 4 дискаҳои худаш салоншам тозае. раднои краскаи мошин мега нахадвай нашуд хадавои ҳуҷҷат и чизо ягон маълумот нест. мумкин дорад мумкин не, яъне ки нагуфтам баъдрон, яъне ки инаш аймо вобаста намекунад. қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ. бо арзонтара муомилаи хубам дорад. номероша номерои мегафон аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гиред. шумо агар мошин хар бошед ё ки ягон чизи дигар дар комментария нависед ки кадом мошин кадом сол кадом модел. мо албатта мошинои гуфтагии шуморо дар видеои оянда пешкаш мекунем. агар наёфтем яъне ки видеои ояндашда албатта пешкаш мекунем. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотороша 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега раднои краска краскасо 4 калпак 4 балонои средни 50-60%. салоншам тозае. мошин мега нахадвай камбудиша нагуфтиян. ҳам бисёр мошинро баъдон маълумотоша пурра наметан. инаш аз мо вобаста намекунад барое ки нашуд ҳуҷҷат хадавои инами задагӣ пуштагӣ наёша ягон чи нагуфтам. барои ҳамин агар шумо маъқул када бошед хитон мегирем. нархи мошин 13000 сомонӣ ки баъдон бо арзона мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ашт. номероша номерои TCL аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гиред. шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира реклама бошад маҳрамат сурат маълумот номер телефон адрес ҳамаша нависта пурра рой кунед. мо инамихе реклама фурӯш мегузорем. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Matiz ҳастае ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем ки Daewoo Matiz бунем на барои мо пешниҳод чид мо баъди шумо монтаж карда тайёр карда партофтаем. соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 0.8 литри экономния баъдрон, яъне ки кам чиз. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска дорад. 4 балонои 60-70%. салоншам тозае. раднои краска баъдрон. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ 100% қарор дорад. номерош хай транзитай. мошин намихел свет намихел состоянӣ. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ гуфтагиаш соҳибшон бо арзонтара мешавад. кадом дӯстоне ки мегӯяд мошин хари аниқ аст биёяд мошин аз пеш бина ба телефон савдо накунанд. қарор дорад дар шаҳри Конибодом, яъне ки ноҳияи Конибодом. 18000 сомонӣ. номерошо вавилон маҳрамат занг занед қайтишон гап занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Toyota Corolla ҳастае ки не ки нагуфтанд ки дубайст ки ҷои иша хитон аниқ мекунем. соли барои 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литр гуфтага аст. коробкаша механика мегад автомат механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска 4 балонои 60-70%. 4 диска кондитсионер электропакет кожини салон раднои краска ҳамаш аз худаша баъдон радноя мегад соҳибшон. ранги дига мошин бисёр мошин баъдон ҳаминам маълумотҳои ҳуҷҷат и чизош неста. барои ҳамин хитон аниқ када мегирем. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ фурӯхта мешавад бо нархи 56000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. 2004 сол 56000 сомонӣ баъдон савдои хубам дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат рақамҳои вавилон дорад кор мекунад метавонед ки тамос гирем.
мошини фурӯшӣ ҳастад баъдон ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем ки Toyota Mark D монем набардорин азиз Toyota Mark D свети сиёҳ соли барои шуша 1995 сол мега соҳибшон бензин газ ардиш кор мекунад объем мотораша 2 литр мегад коробкаш автомата ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин 4 диска дорад 4 балонои 80% салоншам тоза электропакет радной краска ҳамаш молодёжни нахаду خب دیگه شب بدون از خودمون میفهمونه صاحبشون پورا میگه 94 سال اینه که اخیرای اینه که اولای 95 خیلی کچی ماشینات 95 سال میگه صاحبش ماشین میگه خیلی نخدوا اینه که دیگه شب میگه با تلفن میفهمونه که نمیدونم ممکنه کم دارن را ایشا میپرسین 25000 سومانی نقش میگه بو ارزان تر میکنه میگه صاحبشون قرار داره در شهر دوشنبه با کدام تو که معقول است مرامت زنگ زده بیشتر معلومات گیرین мошини фурӯшӣ аз сайбаъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораша 2 литр гуфтагӣ аст коробкаш автомата ҳолати мошин мегад нахаду дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад 4 калпакҳои радной айхоташа мегад 4 таблони 80% радной краска серебрист электропакет мошин мегад нахаду яъне ки дар ҳолати кория фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ брадорон бо арзона мешавад мошина биё аз пеш бин мега дар он берун шав бо арзонтар мекунем мошин бадор ранги элеганс тофтеса бо хайхтон анехадагре мумкин элеганс мумкин классика неки элеганс тофтеса қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт номерошу номерои мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки маъқул аст марама силоша тамос гирем бо арзона мекунанд аз шумо хоҳиш меомада ки фақат я лайки бепула гузорен дареғ надорен агар имконат бошад навора дар васаби мотон падилса кунем мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбаъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои шуш 1996 солае ки судишвориш мегад дизеле объем мотораш 1.8 литр коробкаш автомата мошин мегад дар ҳолати хуби чихегу миёнаи средни қарор дорад мошин баъдон элеганса неки 4 электропакет 4 балонои 80% фақат мошин краска ҳамин хел коро дорад мошин мегад камтар расход мекунем 4 диска 4 балонои 60% электропакет ҳамаш кор мекунад мошин фақат хай камтара мега кор дора мега неки ба ҳам хотир арзон мефурӯша мега соҳибшон нархи мошин 22000 сомоне ки баъдон бо арзона мешавад аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор мега занг зананд беҳуда мега нороҳат накунанд арзон мекунем мега хай бисёри бад не камтар муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон қарор дорад дар шаҳри душанбе 22000 сомонӣ номерошон номерои тисел аст баъдон ки кор мекунад ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат кор метавонед ки тамос гиред ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои анда худо нигаҳбонтон